Рӯзтон бахайр, дӯстони азиз. Умедворам, шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз душанбе, шашмоҳагӣ, 16 июн. 100 доллар баробар шид ба 1013 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар аст ба 1166 сомонӣ. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш: дар видеоята лайк монед, ба канали мо подписаться кунед. Аз шумо чизе намерава. Раҳмат барои дастгирӣ, Худованд аз шумо розӣ бошад. Ва мегузарем ба курси рубл. Бонки миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон нишон медиҳад, ки курси рубл ба 126 сомону 90 дирам баробар аст. Албатта, дӯстони азиз, хабар гирифта шуд аз Бонки миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Метавонед бинед, ки дар дигар бонкҳо чӣ қадар аст. Раҳмат барои дастгирӣ, Худованд аз шумо розӣ бошад. Салом, дӯстон. Санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт, барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо, чӣ тавр бисанҷед. Ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед. Албатта, ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. Ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи кориашонро низ мегиранд. Ба шумо барори кор.